артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон зодаи даврони соҳиби истиқлолӣ буда аз санаи таъсисёбӣ то ба имрӯз марҳилаҳои гуногуни таърихиро сипарӣ намуда айни замон ба як нерӯи бузург ва муҳофизаткунандаи марзубум табдил ёфтааст. ба муносибати рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоёқати шаҳри душанбе чорабинии маърифативу ватанпарастӣ баргузор шуд. чорабинии тантанавию ҷашнӣ ба муносибати рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоёқати шаҳри душанбе бо пешниҳоди суруди ватандӯстона аз ҷониби хонандагони таълимгоҳ оғоз гардид. таълимгирандагони фаъоли ин муассисаи таълимии тозатаъсиси пойтахт барномаи рангини фарҳангиро ки иборат аз шеъру суруд, рақсу тарона ва саҳнаҳои ҷолибу тарбиявӣ буд, пешниҳоди ширкатдорони чорабинӣ намуданд. гуфта мешавад ки ин амал барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносии насли наврас мусоидати фаъол менамояд. имрӯз дар саросари ҷумҳурии тоҷикистон 29-умин солгарди артиши миллӣ ҷашн гирифта мешавад. ман хонандаи синфи даи аи муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоёқати шаҳри душанбе ваъда медиҳам ки пас аз хатми гимназия содиқона ба халқу ватани худ хизмат мекунам. тавре таъкид шуд, артиши миллӣ дар шароити мураккаби сиёсӣ ва вазъи нооромии кишвар безаминаи моддию техникӣ бо иродаи шикастнопазири сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсис ёфта, бо таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти олии кишвар тадриҷан ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. ҳамин аст ки ҳоло қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳамчун сипари боэътимод марзубуми кишвар ва оромию суботи сартосарии онро ҳифз менамоянд. таъкид доштанд зимни баромади худ хонандагону ширкатдорони чорабинии маърифатӣ. имрӯзҳо мардуми шарафманди тоҷикистон ба қувваҳои мусаллаҳи он 29-умин солгарди таъсисёбии артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистонро ки дар ин давра ба як нерӯи тавоно ва ниҳоди пурқувват табдил ёфт ҷашн мегиранд. оре духтуре ки шабу рӯз барои саломатии инсон хоб нест ва ҷорубкаше ки гирду атроф ва роҳҳои шаҳрамонро мерӯбаду ба тозагии кишварамон аҳамият медиҳад. пас бояд мо хонандагон аз ҳозир кӯшиш ба харҷ диҳем ки бисёртар хонда, таърихи миллатамонро шинохта, соҳиби маълумоти олӣ гардида барои хизмат ба халқу ватани азизамон тайёр шавем. дар қисмати дигари ҳамоиши идона дар гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоёқати шаҳри душанбе аз ҷониби хонандагони фаъол саҳнаҳои гуногун пешниҳод гардид ки ҷолиби диққат буд. бо тамошои ин саҳна хонандагон дар дил умеди сарбози ватан гардиданро мепарвариданд. ин бахши чорабинӣ низ аз ҷониби ширкатдорон дар сатҳи баланд иҷро гардид. дар ҷараёни ҳамоиш инчунин таълимгирандагони фаъоли гимназия таронаҳои ватандӯстонаро манзури аҳли толор гардонданд. гуфтанд ба маврид аст ки чорабиниҳои ҳарбӣ ватандӯстонаи омӯзгорону хонандагони ин муассисаи таълимии пойтахт дар сатҳи баланди ташкилӣ созмон дода шуд ки он бо иштироки собиқадорони ҷангу меҳнати ноҳияи фирдавсӣ шаҳомати бештарро ба худ касб кард.